Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, ёру дӯстон, як ширма сахт дард мекунам ва ранҷу машаққатшон мекашам. бародарон, касоне ки падару модар дар қайди ҳаётанд, хоҳиш мекунам эҳтиром бошед нисбати падару модар, бо эҳтиром бошед, нигаҳ бикунедшона, дуошона бигиред ки валлоҳ қасам як рӯз не як рӯз мераванд, сахт пушаймон мешавед, сад афсӯс дер мешавад. шахсан ман худам таҳсили мактаби миёна мекардам. дар синфи 11 модари худро аз даст додам. баъд аз ба хок супоридан бо хоҳиши худ ба вайкумати ноҳия рафта аризаи худро пешниҳод кардам. ба сафи қоҳҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд қушунҳои зидди ҳавоӣ, яъне ба забони русӣ протовоздушния оборон, соли 2007 то соли 2009 хизмати падар модар кардам. аз сабабе ки медаромадам хона, дар назарам я ҳеҷ хона холӣ, рафтам хизмати падар модар кардам, хизмати ватан. то ин ҷониб мо дар шаҳри рус марди кор ҳастем, ғариб ҳастем. баъзе ҳолатҳо мешавад, занг мезананд, модарҷон сӯзӣ, модарҷон мо мерем, мо меоем. мақсад гап мезанам, ман фикр мекунам хуб миллионерам. миллионер маънои он аст ки модарашони зинда дар қайди ҳаёт аст. рости гап, пеш ҳамин охирон сафарам ба ҳамин шаҳри рус, дар ҳамон аэропорт баъзеш модарошон хатишон меоянд, хайру хушкунӣ, чӣ хайр, бачаам гуфта хайру хуш мекунам, дуо мекунам. як ҳолатҳои сахте ки бовар кун, дилат реш реш мешавад. кош меги ман модар медоштам, мара дуо медод, оғӯш мекард. сад афсӯс, модар дар бар нест. чӣ гуфтанем? модару падари худро эҳтиром кунед, дуоашонро бигиред. ва дар охир як шеъри модар баҳри модарон. модар модар, модар модар, ба ҷон баробар модар, сад оҳ каши сутуни хона модар. мардум гӯянд хола ба ҷои модарай, сад афсӯс ғамхории модар дораду хола дигарай. бародарон, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.